салом алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. бародарон, имрӯза наварда мисли ҳар вақта 10 машини фурӯшӣ дорем ки мошинҳои арзон бо нархҳои дастрас. бародарон, дар навори имрӯза мошинҳои ВАЗ-2112, Matiz, Nexi, сечкаҳо ва Opel Astra J ҳастанд ки дар комментария бародарон хоҳиш кардаги буданд. бародарон, видеоро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузоред, дар комментария нависед ки ба шумо кадом намуди мошинҳо даркор ҳастед. дар видеои оянда ҳатман пешкаштон мегардонем. ва касоне ки чунин мошинҳои фурӯшӣ дошта бошанд, метавонанд дар номерои имо WhatsApp мо ки дар рӯи экран мебурояд сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорро мегардонем. мо боша видеонаварро сар мекунем, то охираш тамошо кунед. аз нархҳои мошинҳои имрӯза бо хабар шавед. бародарон, нархҳо аз 8000 сомон сар мешаванд. раҳмат бародаро, барои дастгирӣ, барои лайки поделиса карданатон аз дастгирии шумо миннатдорем. дастгирии ҳар яки шумо пешгиравии мо ҳастай. мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. бародаро, дискҳои фурӯшӣ буда ки комплект ҳастанд. 4 дона, размери 14, 5 болта ҳастанд. нақшу бародаро 700 сомон е. алаша мешавад ба ягон телефони соз ё ки дискҳои простаи размери 15 4 болта боша алаша мекунад. дар ноҳияи рашк қарор дорад. марҳамат, рақамош занг занед. Opel Astra J соли бароиш 2004, сӯзишвори танҳо бензин, кузов хачибек, объёмаш 1.6 инжекторай. коробка передачаш автомате, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин беҳтарин аст, ягон камбудӣ ва расход надорад. мотор, коробка, ходовои балонош 100%. ҳуҷҷатош то 3 ноябри соли 2022 муҳлат доранд. мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархаш 60000 сомон мегӯяд. харидори аниқ бошад, бо арзоншон мекардай. кадоме ки харидоро, марҳамат, рақамош рӯи экрана мебурояд. занг занед, маълумотҳои пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. Opel Astra J соли бароиш 1999, сӯзишвори газу бензин, кузов хачибек, объёмаш 1.6 16 клапана ҳастад. коробка передачаш механикай, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин беҳтарин аст. мотор, коробка, ходовои ҳама 100%. задагӣ пусидагӣ мега умуман надорад. 4 та балони нав, кондитсионер дорад, кор мекунад, мултирул, задни камераам дорад. мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе. нарша 37000 сомон мегӯяд. бародаро, охирон нарша дигар арзон намешавад. марҳамат, рақамош рӯи экрана мебурояд. занг занед, маълумотҳои пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. Mercedes-Benz C-класс ҳастед. бародаро, соли бароиш 2000, сӯзишвори газу бензин, кузов седан, объёмаш 2. коробка передачаш механикай, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. родной краска, салон тоза, мотор, коробка, ходовои ҳамаш 100%. гази евро 4, ягон камбудӣ надорад. мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе. нарша 39000 сомон мегӯяд. бародаро, бо харидори конкретна бишо мегӯяд, арзоншам мекунем. рақамош рӯи экрана мебурояд. марҳамат, занг занед, маълумотҳои пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. бародароне ки дар канал меҳмон ҳастанд, хоҳиш мекунем обуна шуданро фаромӯш накунед ва имкон бошад видеои моро дар имо WhatsApp-атон поделиса кунед. раҳмат бародаро, барои дастгириятон. Mercedes-Benz C-класс ҳастад. бародаро, соли бароиш 1993, сӯзишвори газу бензин, кузов седан, объёмаш 1.8. коробка передачаш механикай, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. документош ва тонировкааш 5 моҳа муҳлат доранд. нав мотори вагонӣ мегӯяд, задагишем монитор дорад. родной краска, салон тоза, ходовой, коробка ҳамаш 100%. ягон камбудӣ надорад. 4 та балони якхела задагӣ аст. чашкош вапше варид мега надоранд. мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе. нарша 38000 сомон мегӯяд. марҳамат, рақамош рӯи экрана мебурояд. занг занед, маълумотҳои пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дастрас кунед.
Даево Матиз соли барош 2004 сӯзишвори танҳо бензин кузов хачибек объёмаш 08 коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин беҳтарин, ягон расход надорад, мотор мега дуд намекунад, салон тоза, радной краска, хаддавои баллоно ҳамаш 100%. ҳуҷҷатош то 24/06 муҳлат доранд. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақша 18 000 сомон мега, бо арзоншон мекунад. рақамаш рӯи экрана мебурад. занг занед, маълумотҳои дигара аз ходи соҳиби мошин дастрас кунед. бародарон, хе мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, дар имо ватсап мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорон мегардонем. Даево Матиз соли барош 2003 сӯзишвори газу бензин кузов хачибек объёмаш 1.1 коробка передачаш автомата дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. южни корейская бародаро мотор коробка хаддавои ҳамаш 100%. сентрзамо кор мекунад, кондитсионер дора, магнитофоншам кор мекунад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақша 25 000 сомон мега, бо арзоншон мекунад. марҳамат, рақамаш рӯи экрана мебурад. занг занед, маълумотҳои пара ва аниқтара аз ходи соҳиби мошин дастрас кунед. Hyundai Starex соли барош 2000 сӯзишвори танҳо дизел кузов минивэн объёмаш 2 коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. чиҳре ки дар навор мебинем, мошин беҳтарин, радной краска, задагӣ пустагӣ умуман надорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақша 23 000 сомон мега, бо арзоншон мекунад. марҳамат, рақамаш рӯи экрана мебурад. занг занед, маълумотҳои пара ва аниқтара аз ходи соҳиби мошин дастрас кунед. Hyundai Starex соли барош 2000 сӯзишвори танҳо газ кузов седан объёмаш 3 коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин состояниш беҳтарин, ягон камбудӣ надорад, радной краска, салон тоза, хаддавои мотор коробка ҳамаш хуба, аккумуляторашам навай. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақша 31 000 сомон мега, бо арзоншон мекардай. вариантҳои алишерам ҳаста бародаро. марҳамат, занг занед, маълумотҳои дигара аз ходи соҳиби мошин дастрас кунед. бародарон, хе мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, сурат ва маълумоташро дар имо ватсапи мо равон кунед. дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорон мегардонем. ВАЗ 2112 соли барош 2006 сӯзишвори танҳо бензин кузов хачибек объёмаш 1.7 коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин тавозаҳ мега, ягон камбудӣ надорад, радной краска, салон, мотор коробка хаддавои ҳамаш 100%. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақша 25 000 сомон мега, бо арзоншон мекардай. вариантҳои алишерам ҳаста бародаро. марҳамат, рақамаш рӯи экрана мебурад. занг занед, вариантҳоро пешниҳод кунед. ВАЗ 2112 соли барош 2005 сӯзишвори танҳо бензин кузов хачибек объёмаш 1.6 коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. бародаро, мошин мотор коробка хаддавои ҳамаш 100%, камтар краскаш проблема дорад. мошин документошам буд шудагӣ буданд. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақша 8 000 сомон мега,
бо арзонам мекунад. Вариантҳои Алишерам ҳаста бародаро. Рақамаш рӯи экранда мебурояд. Занг занед, вариантҳоро пешниҳод кунед. Бародаро, ин ба 10 та мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. Агарам мехоҳед мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, сурат ва маълумоташро дар имо ватсапи мо равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорон мегардонем. ва бародароне ки дар канал меҳмон ҳастанд, хоҳиш мекунем обуна шуданро фаромӯш накунед ва имкон бошад видеои моро дар имо ватсапатон поделитсия кунед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ. Барои лайку поделитсия карданатон аз дастгирии шумо миннатдорем. Дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хайр то видеоҳои оянда. дар паноҳи Аллоҳ бошед.